дар дунёи мо бисёр ҳастанд он чизҳои ғайриоддие ки мо ба чашми оддӣ дида наметавонем. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатовари дигар баҳри шумо дӯстон. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. ин видеоро бошад дӯстон, дар ҷангали Европа дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтаанд. Ин шахс худаш мегӯяд ки ман танҳо дар даруни ҷангал мегаштам ва ногаҳон як ҷои кӯҳнаеро дидам ки хостам бифаҳмам дар он ҷо чӣ аст. Камераи телефони худро гирён карда ба даруни ин ҷой даромадам ва баъд аз якчанд лаҳза аз ин ҷо як садои хелоам аҷиб меомад ва вақте ки ман дар ин ҷо бисёртар истодам, боз садои гирьяи кӯдак баромад. ва вақте ки ман хостам аз ин ҷо бароям, роҳи маро чизе ё ин ки касе гирифт ва ин оператор аз тарси хелҳом зиёд дод зада аз ин ҷо мегурезад. ин видеоро бошад дӯстон, бо диққат тамошо кунед. Ду кӯдак дар Китай дар як деҳае ки дигар дар он ҷо мардум зиндагӣ намекарданд, ба он ҷо мераванд ва ҳамаи хонаҳое ки дар он ҷо буд, ҳамаи онҳоро яку як аз назар мегузаронданд ва бо телефони худашон камера мекарданд. ва бинед дӯстон ки ногаҳон дар яке аз ин хонаҳо чизе аст ба мисли ҷин. ин чиз як ба инҳо нигоҳ мекунаду баъдан худашро паноҳ мекунад. ин видеоро бошад дӯстон, аз камераи видеонаблюдение ки дар ҷангал дар як хона монда шуда буд гирифтаам. шумо дӯстон бо диққат тамошо кунед ки дар ин камера як духтар бо мӯйҳои сиёҳ ва либоси сафед метобад. аниқтарашро гӯем агар дӯстон, чӣ хеле ки мо дида истодем, ин ба одам на он қадар зиёд монандӣ дорад. лек бисёри розномаҳо мегӯянд ки гӯё ки дар ин ҷо дар вақтҳои пеш бисёртар духтарҳо ба худкушӣ даст мезаданд. одаме ки ҳамин роликро ба сайтҳои интернетӣ мондааст мегӯяд ман пешвақт ба ин чизҳо бовар намекардам ва ҳоло бошад пушаймонам. ин видеоро бошад дӯстон, аз камераи видеонаблюдение як доме ки ҳоло сохта нашуда буд аз он ҷо гирифтаанд. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, дар ин камера дар як муддати хелвакам кӯтоҳакак ҷини духтар меафтад. ин чиз худашро якчанд сония нишон медиҳаду боз нопадид мешавад ва одаме ки ҳамин хонаро бояд сохтанашро ба анҷом мерасонд мегӯяд ки ман дигар намехоҳам дар ин ҷо кор кунам. лек дӯстон, дар бораи ин видео ман на он қадар бештар маълумот дорам. фикрҳои шумо оиди ин дар комментария.
این ویدیو را هم باشد دوستان از کامرای ویدیو نابلین یک خانه گرفته شده است. تقریبا ساعت‌های یک شب در این خانه یک چیز خیلی عجیب با روشنایی خیلی زیاد می‌دراید و در این خانه یک چرخ میزند و به یک آدم تبدیل می شود و بعداً باز ناپدید می شود. درباره این ویدیو یگان کس یگان چیز گفته نمیتواند. بسیار از آدم‌های پیدا میشوند میگویند که این خانه را در حقیقت فرشته ها نگاه میکنند. لیک دوستان فکر و عقیده شما این چیست؟ و با همین ویدیو رولی که به انجام رسید دوستان باقی در پناه الله.